Куда лезешь вообще? Ничего. ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред. Тақрибан чанд лаҳза пеш дар YouTube канали Наше дело пресс-конференсияи Персидский Дагестанец бо Арби Эмиев дастрас гардид ва худи ҳозир мо бо забони тоҷикӣ абзори ин конференсияро пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шида лайка зеркнед, мо боша видеоролика сар мекунем. Ва пеш аз сарчаи видеоролик дӯстон хотиррасон мекунам ки пресс-конференсияро 2 ҳафта пеш ба навор гирифта буданд ва агар шумо ин пресс-конференсияро ба пуррагӣ тамошо кардан хоҳед, пас аз YouTube канали Наше дело тамошо карда метавонед. Сараввал суханро Муҳаммад Хейбатӣ оғоз кард ва гуфт ки пас аз 2 ҳафта ман нишон медиҳам. Ин ба ман писанд нест. Ӯ худашро мисли Конор Макгрегор мегирад. Дар ин ҳолат Перс аз ҷой бархесту ӯро тақлид кард. Аз ин ҳолат Арби Эмиев хандида гуфт: "Кадом Конор?" Перс бошад дар ҷои худ нишасту гуфт: "Ту ҳар рӯз кофе нӯшиданро дӯст медорӣ." Ҳамин лаҳза Арби Эмиев гуфт ки марҳамат ба ман кофе биёред ва ба Арби ва Перс кофе оварданд. Дар ҷавоб Перс гуфт ки ман қаҳваро дӯст намедорам. Арби дар ҷавоб гуфт ки қаҳва қувваи дигар мебахшад. Аммо Муҳаммад гуфт ки ин ба ту кӯмак карда наметавонад ва ту баъди муҳориба мегӯӣ ки ман хоб дорам. Дар ҷавоб Арби гуфт ки ман ҳеҷ гоҳ ин гапро нагуфтам ва ман фаҳмидам ки Перс доимо дар пресс-конференсия танҳо ва бе посбон меомадааст. Ман ҳам ба хулоса омадам ки имрӯз худам танҳо бе посбон инҷо биёям. Артур суханони гуфтаи Арбиро тасдиқ кард ва гуфт ки дар ҳақиқат имрӯз ин ду ҷанговар танҳо берафиқ ва бе посбонҳо омаданд. Баъд Артур аввалин шуда ба Перс савол дод ки сару либоси ту чӣ алоқамандӣ дорад, чунки ту имрӯз дигар хел метобӣ, мисле ки ту чизеро ҷашн мегирифта бошӣ. Дар ҷавоб Муҳаммад Хейбатӣ гуфт ки ман ҳамавақт хушрӯча ҳастам ва ҳамин гуна либос мепӯшам. Дӯстон, хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Муҳаммад Хейбатӣ бо Арби Эмиев дар доираи 3 раунди 2 дақиқагар рӯзи 28 январ баргузор мегардад. Муҳаммад Хейбатӣ боварӣ дорад ки дар раунди аввал дар давоми 2 дақиқа Арбиро ба хоби ширин мефиристонад. Роҳбари Наше дело Артур илова кард ки мо ба ҳар дуи ҷанговарон 3 раунди 3 дақиқага пешниҳод кардем, аммо ҷанговарон гуфтанд ки 2 дақиқа барои мо кифоя аст. Арби Эмиев боварӣ дорад ки ҳатто ин 6 дақиқа то ба охир намераванд ва натиҷаи ин ҷанг бо нокаут ҳал мешавад. Арби аз Перс пурсон шуд ки ту маро дар кадом раунд нокаут карданӣ ҳастӣ? Дар ҷавоб Перс гуфт ки ман ба наздикӣ кӯдакдор мешавам ва ин маро нерӯву илҳом мебахшад ки ман туро рӯятро зада хуншор кунам. Пас аз ин Арби гуфт ки ман худи имрӯз Персро якум бор дидам. Ман ҳамеша туро аз интернет медидам. ту аз куҷо ҳастӣ? Дар ҷавоб Муҳаммад гуфт ки ман ирониям, ман тоза Перс ҳастам ва пас аз 10 рӯз ки будани Персро ба ту нишон медиҳам. Хотиррасон мекунам ки ба ҳар дуи ҷанговарон бо қоидаи варзиши кикбоксинг ташкилоти Хайп Файтинг муҳориба пешниҳод карда буд, аммо Перс аз сабаби пули кам буданаш аз ин муҳориба даст кашида буд. Арби гуфт ки ман муҳориба бо тарзи кикбоксингро пешниҳод карда будам, аммо ӯ қабул накарда буд. ҳамин замон Муҳаммад Хейбатӣ гуфт ки пас аз ин муҳориба бо тарзи кикбоксингро ташкил мекунем. дӯстон, хотиррасон мекунам ки Арби Эмиев дар муҳорибаи охирони худ аз Тимур Никунин шикаст хӯрда буд. Дар ин ҷо Арби оиди ин муҳориба гуфт ки ӯ тамоман ба ин ҷанг омода набуд ва ин сабаби бохти ӯ гардид. Баъд аз ин трештоки хурде байни ҷанговарон ба миён омад ва Перс ба тарафи Арби гуфт ки ман аз ту сих кабоб омода мекунам. Арби дар ҷавоб гуфт ки ту гурусна ҳастӣ ки аз ман сих кабоб омода мекунӣ. Баъди муҳориба ман туро ба шаҳри Грозный даъват мекунам. Агар биёӣ ман туро меҳмондорӣ хубе мекунам. мисли ҳарвақта Арби дасти холӣ наомада буд ва ба Перс дар қутӣ тӯҳфае оварда буд. Перс аз кушодани ин қутӣ тарсон буд. Аз ҳамин хотир гуфт ки ӯ маро куштан мехоҳад. Арби тӯҳфаро дар пеши Перс гузошту гуфт ки дар даруни ин қутӣ мор аст. Перс ин қутиро бо пои худ кушоданӣ буд, аммо натавонист. Баъдан барандаи пресс-конференсия ба Перс кӯмак кард ва онҳо ду каса ин қутиро кушоданд. Дар даруни қутӣ дӯстон куртка буд ва ин курткаро дӯсти наздики Арби аз шаҳри Сургут равон кардааст. дар куртка лақаби Арби яъне агрессор нависондагӣ буд. Дар пушташ бошад парчам Ирландия. Ҳамин тавр ҳар дуи ҷанговарон маросими фейс ту фейс ё маросими рӯбарӯро баргузор карданд. ҳамчунин дӯстон, боз як бори дигар ба шумо хотиррасон мекунам ки ин муҳориба рӯзи 28 январ баргузор мегардад. мо ба наздикӣ аз куҷо ва соати чанд тамошо кардани ин муҳорибаро пешкаш мекунем. аз ҳамин хотир ба шабакаи мо обуна шавед, зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кунед ва дар охир баҳри пешравии шабакаи Taj MMA лайка зер кунед, то ки дар топ қатори шабакаҳои YouTube бошем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардед. то видеоролики навбатӣ, хайр.